салом алейкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадин ҳама каса ба канали ман. дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани томата бо болгари сирхш бисёртар мешавад назар ба килои помидор. дар 7 кило болгари сирх 3 кило 2 кило помидор басай. инам хеле бо равған дар кура. инама я 8 кило болгари сирх буд, 3 кило помидораш андохтам. помидорам я сурубка хати ҳамаша болгариам гузарондум. болгари сирх 3 соат як бор ҷӯшондум, бо як бор дига 2 соати дига ҷӯшондум. хеле ғавз шудак, бо равған ҳамроҳ кардам. намакша пешакӣ аввал намаку помидору болгария якҷоя меҷӯшонем 3 соат, ба 3 соат пас ба равған андохта боз меҷӯшонем 3 соата 2 соати дигада мебинем хитон ғавзтар ки шудан гирифта маҳкам мекунем. бо хунук шава бо аи ғавзтар мешава. баъзеҳо боз ғавзтари бад мекунанд, беҳад помидорша кам меандозанд. инам хеле рецепти ма мебошад. дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани лечора барои шумо нишон метиҳам. ба мо лозимай қаламфурти сабз, сирхам боша мешава, помидор, чеснок, пиёз, сабзӣ, боз болгари сирх дар кӯрай, равған дар кӯрай. ҳозир ҳамаша нишон метиҳам. сабзиша ба тёрка мегзаронем, пиёзша реза мекунем, помидор, қаламфурт, 2 дона болгариша ба мясорубка мегзаронем. боқимондаи болгарира хеле майда реза карда дар нӯшда меандозем. як лечои бо маззаи тез зак мекунем барои зимистона. бо анами тёрка мегзаронам. иҷа як даста будам, давоми тёркаша нишон надодам. инам хеле тёркаи салат сабзигӣ бори якта болгари сабз дар дарунаш ба мясорубка задам, яктаи дигаша майда реза кардам, дарунашда андохтам. ду тарафтаги ҳамагӣ. аввал якта андохтам ки дидам ками кард. помидорша хайна чанд қайки истифода барем, маҳсулотша ҳамон қай бо зиёдтар мегирем. равғанша ним литр андохтам. иҷа камтар гирифтам, бо ҳамроҳ кардам. мехоҳӣ ки анам хел ранги мабори ҳар 21 рӯз пас омада ма ош бигирӣ. пас я ҳамроҳи Нилуфари Исмоил шинос мекунам ки дар хона шишта пул кор кардана дар ти ёд метия. ҳар 21 рӯз пас ма ош мегирӣ. кор бениҳоят осона, ай хона набуромада. касоне ки то ҳол фикр мекарданд ки чӣ рақам бояд пул кор кунанд, ба Нилуфари Исмоил менависен, ҳамаша ёд метия. ҳозир ҳамаи блогерон Нилуфари Исмоила тавсия метиҳанд. пас тавсияи манам Нилуфари Исмоил аст. касе ки мега хона ба хона маҳсулоти фаберлика мегардонӣ, баъд пул кор мекунӣ, ин кор хатояе. мо ҳеҷ вақт маҳсулоти фаберлика нафурӯхтем ва намефурӯшем. шумоям метавонед ин кора кунед. марҳамат, сайти инстаграмша мемонам, рақами ватсапша мемонам Нилуфари Исмоила. ҳар яке шумо метавонед ки ҳамроҳи директори ман дар омада дар хона шишта ҳар 21 рӯз пас маоши беҳтарина соҳиб шавед. агар шумо ягон чизам хариднаи компанияи мо, пас барои худтон харидорӣ мекунед. тамом. барои фурӯхтан шумо ҳеҷ чиз харид намекунед. марҳамат дӯстои ман. духтаро, ширкати фаберликда тамоми маҳсулотҳое ки надора барои кухня тозакунӣ, барои ванна туалет, барои тозагии хона бениҳоят маҳсулотош нағзай. ман ҳамёра истифода бурдагиам. шумо метавонед барои доға равондан бисёр чизо дора. косметикаҳошам нағзай, даступни нархай. кадом мехоҳад кор кардан медароин регистратсия мешавед. мехоҳад ки регистратсия шава, бо нархи арзон чихел харид мекунем, барои хонато маҳсулотора мехарен. ҳама ош метия. ҳар 21 рӯз пас ма ош метия. кор маҷбурӣ нестай. духтаро, аввал пурсен, кора баъд пеш барен. ҳама нузукиёша ки фаҳмон секретҳои кора ҳами Нилуфар шумода ҳамаша мефаҳмона. як наставники ки худаш меҳнат кардистай, корша пеш бурдистай, ҳам барои хариди хонааш мегира. шуморо ҳам метавонед духтаро аввал пурсен, маълумот бигирен, баъд кора сар кунен. номерош дар рӯи экрана дар комментария мондагиам. дар иҷа помидора алакай бо чеснок, болгари сирх, якта болгари сабз аз мясорубка мегзаронам. ҳамаша ҳозир аввал ҳами чизоша мегзаронам, баъд помидорора бо боқимондаша тез мегзаронам. дар иҷа ҳозир ман тарзи тайёркуниша нишон метиҳам. аввал помидора гузаронда тайёр мемонем ҳозир як тарафта, барое ки мо бояд бо ҳамроҳи равған таф диҳем ҳам пиёза ҳам сабзира. барои шумо ҳозир ман ҳамаша нишон метиҳам, рецептша навор кардагиам. духтаро ки шуморо мами рецепта ёд гирем, барои худтон тайёр кунед. ҳозир намихи гузарондистам. ина болгаришам гузарондам, қаламфурчам. хай баъзеҳо ҳастанд ки тези бад намехӯранд, қаламфурша камтар андозен. ма ки кӯдакомам ҳатто теза нағз мебинанд, бисёр меандозам. ина бинед гузарондам, чеснок, ҳамаи чизоша, болгари сабз, сирх,
иҷода равғана ҳамроҳ мекунем. ман ним литр равған гирифтам духтаро. аввал 300 грамм ҳамроҳ кардам, боз бо 200 миллиграмми дига ҳамроҳ кардам. обши ним литр равған рафтак. 4 пиёзи миёнара дидем ки хел майда карда ҳамроҳ мекунам. камтар таф медиҳамша, баъд сабзиро ҳамроҳ мекунам. сабзишам таф медиҳем я 2-3 дақиқа духтаро. бисёр таф намедиҳем ки пучалаи бад шава, суб сирх шава ухали не. ҳозир ман нишон медиҳам хе тилоранг меиста, як маззаш меброяд духтаро. баъд ҳамроҳ мекунем. ина бинед чӣ хеле шуд. камтарак таф додем шояд 2-3 дақиқа тамом. ҳамроҳ мекунем помидора, аммо зерабое ки тайёр кардем ба ҳамин сурупка гузарондагира. боқимондашам тез ҳамроҳ карда мемонем, меҷӯша. намак ҳамроҳ мекунем. баъд болгариёи сирха не хеле боқимондаша реза мекунам. сабзшам якдам халиша майда реза кардагиам. ай сирха майдатар бо духтаро. меҷӯшам амия 15 дақиқа ҷӯшид. баъд ман гирифтам банкома стерилизоваткунира сар мекунам. барои ман иқа банкома стерилизоват карда будам ҳамроҳи томат кардан. бо асари нав дигароша барои камтар будан. намҷа салати лечои ма хеле ҷӯшид, киштамша бинед. анака банкома тайёр кардагим тез андохта маҳкам мекунам. ина андохта маҳкамшон кардам. и лечоа. ҳозир салати шакаробӣ бо гулкарамам нишон медиҳам. иҷа камтарш як тажда нарасид, банка 1 литра надоштум дига. дааму гирифтам, гуфтам хай иша пешхирак мекунем. михранша хинак шава ба холодильник мемонам. дар иҷа духтаро ман лечома бисёр банкои 1 литра да бисёр ами иқаша кардам бо нарасидагиша хай ягонта вай шуд. барои ман салат бисёр кардагием да ҳавлӣ мондагием уҷа тайёр кардам, деги калон да кардам. бо камтар дига ҳар хела салато маъқул шуд амиё кардам. дари салати шакаробӣ гулкарам, помидор, болгари сирх, болгари сабз ҳамашам хел реза кардам, андохтам. иҷада бинен чеснок, қаламфур, зелен, укроби, райҳон, баъд бодрингам хереза кардам. ҳамаша шута тайёр кардам. ҳозир ваё камтар меҷӯша. баъд ҳамроҳ мекунам. бинед ҷӯшидан зеленша ҳамроҳ кардам. баъд аз қафош ина боқимонда маҳсулотоша. иёра бояд бисёр наҷӯшонем духтаро. 7 дақиқа ё 8 дақиқа ма ҷӯшондам, аллакай маҳкамшон кардам. бисёр намеҷӯшонем ки бодрингошам систи бад меша, чеснокошам систи безе мешава. баъд маҳкамшон мекунем. хали бодрингош хуш рӯй ба маза мебиёяд. намакшам ҳамроҳ кардам. дар иҷа духтаро бо ма як сковородкада 2 пиёзи миёнара таф додам, гирдак дар дарунаш ҳамроҳ кардам. дар даруни ҳамии каструл андохтам бо ҷӯшиданда. меша ки аввал саршави ҳами корда пиёза таф диҳем дар руған, баъд ҳама чиза ҳамроҳ кунед. ман ки каструл олуда буд, лечо карда будам, ҳама чизоша андохтам, алоҳида дар сковородка таф додам пиёза ба азоби бисёр сирх намекунем. духтаро як рӯзи дигарай боз хонаи очамда будем, меҳмон доштем духтаро. ҷаданем пирожниёро харидем барое ки вақти пухтан набуд. ҳай самбусаро пухтам худам, самбуса кардам, салат кардам, на салати цезар кардам духтаро. хай ба хӯроккора хай очам пухт. дига исноша худам тайёр кардам, хай пухта пазда успед намекардам. ина бинен пирожниёш ба маза пирожни гирифтем. я салати цезар кардам духтаро. ами гармида салата бини аллакай мемони майонезош безеб мешава. ҳам хе гарма бо кондитсионер гиронай. раҳмати калон духтаро барои дастгирӣ, барои суханҳои хуб, барои интизорӣ мекашен барои наворҳо. иншоалло ман кӯшиш кардистам ки наворҳои беҳтарин бо рецептҳо барои шумо пешкаш кунам. ҳазор раҳмат. лайка фаромӯш накунен, комментариҳои худтона бинависен, кун нависен духтаро ки шумо чӣ хели салато мекунен, бо ягон казда идея мешава. рецептҳои худтона бинависен, томата нависен духтаро. бисёриҳо томата мепурсидан. дар иҷа хӯрокҳои ина гӯшбирону хомшӯрбора ҳам чизоша калон реза кардем ки титу пит нашава. инам хали гӯшбирони жарини кардем, хали обдор накардем духтаро. қайла борем. инам хел боз иҷада як рӯзи дигарай зодрӯзи духтари ҳеварм буд. 6 сола мешудак. на торти Софияра бисёр наз мебинан. кӯдако чиқадр мультикша тамошо мекунан. бачени дилиш кардан. иҷада чанд намуд салат, оши аловӣ,
ҳама каса сарҷамъ шиштем да ҳавлӣ будем духтаро. беҳад як рӯзои нағз, рӯзои беҳтарина дар ҳамаи гармиҳо гузарондестем. рӯзона гармай ва бегаҳ салқини хай тобистона чӣ хеле хнука ки бад нестай ҳаво. боз як рӯзи дигар дар ҳавлӣ будем духтаро. чӣ кардем? гандум ҷӯш, гандум куча меган, далда меган. иҷода нав ҷӯшидана сар кадак ҳамон вақт навор кардам. дигар дери бад мепаза ко соати 10 шав да пухтак дигар да шави давомша навор накардам. торик шудагӣ буд. иҷода гудако басен да обозӣ доран. ма да иҷа гандум ҷӯша чизоша ҳамроҳ кардама. баъд инами кадуора дидам. оли як кадуи савзак меёрам. гуфтам ягон чӣ мекунам, фаромӯш кардам. ягон чӣ карда сёмка мекунамш монда духтаро. кадуи савзака бинед чӣ хел хушрӯвай. чанд намуд чизо ба кадуи савзак мехоҳам. анами сабзишқати беҳад бамаза мешава. бисёр буромадай. ина меҳнат кунӣ, ина меҳнат шараф аст. вақти меҳнат кардӣ, агарот кардӣ, ҳамаи чизои меҳнатҳои худта мехӯрӣ. иҷода ҳавли ҳевармай меҳнатошонай беҳад баракати ҳавли дигарай. бинед кадучои майдаҳак. ба ҳамн кадучаи майдаҳак чанд намуд хӯрок мехоҳам кардан. оварданӣ будам, фаромӯш кардам. инаиш аллакай зард шудай. иҷода кӯдакоам обозӣ доран. у тарафта бассенай ҳозир навор мекунам. иҷа гашничу укроб. дар иҷа Зайнаб обозӣ дора. пеш ами гашничо дар наздикишда. биё марам навор ка. гуфтак нак навораш мекунам. ина барои подписчикош сироғ мекарда. ина Зайнаб обозӣ кадистай. исида кӯдакоан бо як Зайнаба нишон додам. обозӣ дора ки Зайнаб майдаҳаки монай. дигар наворо дар ами кӯдакиш будак нишонаш метиҳам. ина иҷа да гуфтия ки мада лайк монед, подписатсия кунед канал монда. раҳмат духтаро барои суханҳои хуб, барои дастгирӣ, барои будантон. худованд нигаҳбони ҳар яки шумо бошад. то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.